ассалому алайкум, духтарои азиз. Шаби ҳамагитон ба хайр бошад. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Онҳое ки нав пайваст шуданд, группаҳо кати поделиться кунед, то ки зиёдтар просмотр гирад эфири мо. духтарои азиз, имрӯз оиди конференсияи гузашта дар Академияи Усбеха бо шумо суҳбат мекунем. Так, Шаҳноза Раҳматуллоева, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хоҳари азиз. онҳое ки нав пайваст шуданд, бори дигар хушомадед мегӯям. Салом апаҷон. Ва алайкум салом. духтарои азиз, чӣ хеле ки ҳаматон медонед, дина ман аз конференсия омадам. Дар Москва 12 декабр конференсияи бошукӯҳ оиди пешравиҳои ширкати атомӣ баргузор гардид ва солгарди кушодашавии ширкати атомӣ дар Россия буд. Беҳад конференсия нағз гузашт, беҳад таъссуроти нек гирифтам барои худам, беҳад мотиватсияи зиёд гирифтам. Ва онҳое ки дар ҳамин ширкат то ҳол кор мекунанд ё ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат номнавис шавед. якҷоя ҳамкорӣ мекунем ва ҳатман дар ҳамин конференсияҳо кӯшиш кунед ки иштирок кунед. муҳим нест ки шумо званияи ранги боло дошта бошед. барои худатон медонед, як таъссуроти нек мегиред, як ҳаракататон зиёда мешавад, ғайрататон зиёда мешавад баъди дидани ҳамин одамои муваффақшудагӣ, занҳои муваффақшудагӣ аз ҳамаи миллату аз ҳамаи регионҳои Россия буданд. духтаро аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, аз Россия, аз ҳамаи шаҳрҳою регионҳои Россия буданд занҳо. Так, апаҷон, туҳфаото муборак шавад. рӯзҳои нағз ба истифода баред. раҳмат. духтаро, ва айни замон ман дар ранги мастер продаж қарор дорам ва ҳамагон медонед ки ман аз дигар ширкат ба ширкати атомӣ таваҷҷӯҳ кардам. интихоби ман маҳз ширкати атомӣ. барои чӣ? барои он ки дар ин ширкат харидҳои беҳуда надорад, харидҳои ҳармоҳа надорад, балҳои маҷбурӣ надорад. духтаро, ин ширкат барои онҳое ки мегӯянд ку занҳо ки апаҷон, мо пул надорем, маблағ дар даст надорем, мо чӣ гуна кора сар кунем. ана ин ширкат маҳз барои онҳое ки дар ҳақиқат барои пул ниёз доранд, маблағи зиёдатӣ надоранд, маҳз барои ана ҳамин гуна занҳо. духтарои азиз, танҳо аз шумо ҳаракат, ғайрат, ҳатман ман боварӣ дорам ки шумо муваффақ мешавед. так, апаҷон, эфиртон часпида истай, навиштан як кас. Намедонам, хайр, интернетам нағз буд. духтаро, ман айни замон дар званияи мастер продаж ҳастам ва барои ман вақте ки аз Москва омадам, ана ҳамин тӯҳфаҳоя барои ман супоридан аз пункт видачи мо, яъне ОЦ, образовательный центри мо. ана ин тӯҳфаҳои ҳозир ман барои шумо муаррифӣ мекунам. ин 4-этапное очищение для лица, яъне 4 намуд тоза кардан барои рӯй. маска, скраб, пенка ва пилинг. ана духтаро, ҳозир мекушом. ман ина худам истифода бурдагӣ ҳастам. якумин маротиба ана ҳамин чиза ман заказ кардам. ина бинед духтаро, беҳад чизи даркорӣ, зарурӣ барои зан бояд барои худаш нигоҳбин кунад. ана ҳамин хел духтаро, барои заказ метавонед нависед 2400 рублей ҳамагӣ. лекин ин ҷои очищение ки дар салонҳо мекунанд, ҷои ана ҳамона мегирад. аналог для очищения салонов мегӯянд ку. ана ҳамин чиз беҳад 4 намуд, чизи беҳад нағз. аввал рӯя пенка кати мешӯед, баъдан скрабировать мекунед, баъд пилинг мекунед, баъдан маска мекунед. маска ҳамин хел маска пленка. аҷоибот аст, худам истифода бурдагӣ ҳастам ва барои шумо низ тавсия медиҳам. баъдан духтаро, Настя, вот эту вставь сюда, вкладыш. баъдан духтаро, ҳозир хемохема мефаҳмонам. ана ин духтаро хемохем, ин барои муаррифӣ тамоман ниёз надорад. дар ҳамаи
шабақаҳои интернетӣ оиди ин чиз метавонед даромада бинед, лекин ҳозир ман боз барои шумо оиди хемохем маълумот медиҳам. Якум духтаро, вақте ки хемохема дастрас мекунед, ҳатман значоки GMP-ша назар кунед. Бояд ана ҳамин дошта бошад. ҳозиро поделкаш баромадагӣ ҳамин значоки стандартави значоки ҷаҳонӣ надорад. ҳозира хемохемое ки аз дигар ҷоҳо заказ мекунанд. эҳтиёт шавед, танҳо аз ширкати атомӣ, аз коргарои ширкати атомӣ харидорӣ кунед. духтаро, хемохем аз бемориҳои қанд вақте ки аз рӯи инструксия истифода мебаред ёрдам мекунад. ин ҳамааш духтаро аз гиёҳҳои табиӣ, растаниҳои табиӣ сохта шудагӣ. Ягон намуд равғани ягон ҳайвонот надорад дар таркиби ин чиз уже списаки медицинскии продуксияҳои Россия ва дохил шудагӣ духтаро. Яъне ки ин чиз ҳамчун чизи табобат мекардагӣ барои уже беморо тавсия медиҳанд духтурои Россия. Так, ҳозир ман шуморо мекушом. Ина чӣ гуна истеъмол мекунед духтаро? Вақте ки шумо хемохема харидорӣ мекунед, ҳатман як упаковкаша леченияи якмоҳаи як нафар духтаро. ин хел нест ки як упаковка хемохема дар оила 10 нафар истифода баранду баъд результат надид гуфта, результат нашуд гуфта шикоят мекунанд. Не, вақте ки шумо Настя, дай мне ножик, пожалуйста. Вақте ки шумо як упаковкая барои худатон, барои як нафар истифода мебаред, ё падар, ё модар, ё наздиконатон, як курс лечения шанами як упаковка. Ина чӣ гуна мо истифода мебарем? Ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам. Дар дохили ин 60 то стик ҳаст, яъне 60 дона аст. Не, вот эту сторону открой, Настя, вот так вот. Откроется. Вот так вот, да. Ана вкладыш дорад, духтаро. Дар дохили ин вкладыш дорад. Яъне ки инструкция. Баъдан дар ана ҳамин коробка 6 дона саше аст. Ҳамагӣ 60 дона. 10 то, 5 то инҷа, 5 то инҷа, ҳамаш 60 дона мешавад. Ана духтаро, ана ҳамина, ана ҳамин ҷошкати, ина специална ҷои пометка кардагӣ ҳаст. Қайчикати мебуред, ана ҳамин ҷашкати мерезед. Дар як стакан оби ҷӯшонида, оби илиқ ширгарм мегӯянд, оби ширгарм кати алараш мекунед ва баъди истеъмоли хӯрок саҳарӣ ва бегоҳӣ истеъмол мекунед. Онҳое ки аз бефарзандӣ табобат мегиранд, ғайри хемохем боз сок нони, женшен ва женский пробиотик бояд истеъмол кунанд. Онҳое ки фарзанддор шуданӣ ҳастанд, танҳо хемохем кати намешавад. Хемохем кати ба пуррагӣ организма тоза мекунед, ба пуррагӣ табобат мегиред ва баъдан онҳое ки гурдакасал ҳастанд, табобати гурдакасало, ғайри хемохем боз сок нони бояд истеъмол кунед. Ана ҳамин духтаро. Ва ана акнун набор фейм духтаро, инам ман ба тӯҳфа додам. беҳад набори беҳтарин аст. Дар атомӣ ҳамина беҳад нағз харидорӣ мекунанд. ина духтарои азиз, ин аналог барои пластические операция. Онҳое ки мехоҳанд ки рӯйҳоишона зебо кунанд, ожангошона нест кунанд, доғҳои рӯйшона нест кунанд, хулоса зане ки худаша дӯст медорад, ҳатман аз ҳамин бояд истифода барад. ана ин крем барои шабона, истифодаи шабона, рӯзона, тонер дорад. беҳад чизҳои аҷоиб, маҳсулотҳои беҳтарин дорад ин ширкат. ин акнун намекушам, то ки ваяш вайрон нашавад печатяш. Видите, так, что у нас? Эссенция, да? Ина духтаро. ин монанди сиворотка. ин сиворотка. ана ин бошад тонер, яъне ки тоник мегӯянд ку.
пеш аз косметика, пеш аз рӯи тоза кардан ана ҳамино истифода мебаред. дидед духтаро, дозатор дорад. Дозатори беҳад удобни дорад, қулай аст барои истифода. духтарои азиз, ҳамаш знакҳои стандартӣ дорад. аз чӣ истифода, аз чӣ сохта шудагӣ, аз чӣ истеҳсол кардагӣ, анами сирьё ашёи чӣ гуна ашёе истифода бурда ин кремҳои тайёр кардагӣ, ҳамаш анамин растаниҳо духтаро, асал, куркума, пудина, гвоздика, аз ҳамин чизҳои натуралӣ сохта шудагӣ. рис, рисовая вода, яъне оби биринҷӣ. инҷо бошад чӣ? Инҷо анами хел хулоса аз растанӣ сохта шудагӣ, беҳад барои рӯй фоидаовар, аз доғи рӯй, аз ожанг. барои касе лозим бошад нависед, доставка мекунем. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон дорем. Настя, убери вкладыш сюда, пожалуйста, я забыла. ана ҳамин хел духтарои азиз, барои заказ нависед. нархи ин набор 10,000 рублей. Агар хато накунам 10,000 буд. Дай мне мой тот телефон, я там посмотрю цену, а то Мифаим. Сейчас уточню. ана ҳамин хел духтарои азиз, онҳое ки номнавис нестанд, марҳамат, ба командаи ман духтаро дастгирӣ мекунем. одам регистратсия кардана, одам ҷамъ кардана, ҳамаша ёд метиҳем. Убираешь, да, Настя? асан ҳамин набор духтаро 4 нафар гирифтагӣ буданд, беҳад результати хуб дод. нархаш 10,000 рублей духтарои азиз. баъдан духтаро дар бораи ҳамин ширкати Атоми бисёр ман дар кӯчаҳо берун аз Атоми занҳо гап мезанам, онҳое ки дар дигар ширкатҳо кор мекунанд. ина духтаро 7,000 рублей нархаш. 7,000 рублей нархи ин. боз як намуд дигараш ҳаст, вай 10,000 рублей. 7,000 рублей барои заказ нависед. ба пуррагӣ рӯтона тоза мекунед, аз ожангҳо нест мекунед. фикр мекунам ки барои 7,000 рублей беҳад нархи дастрас. баъдан духтаро оиди ҳамин ширкати Атоми бисёриҳо менависанд ки маош намедиҳанд. просто медонед, дар ин ширкат ман ҳамин баъди ҳамин конференсия ба ҳамин як хулоса омадам ки дар ин ширкат занҳое ки скромне ҳастанд, занҳое ки хоксор ҳастанд, заминӣ ҳастанд, ан ҳамин гуна занҳо кор мекунанд. ман вақти конференсия ва бо апаи шоира ҳамсуҳбат шудам. беҳад зани хоксор ҳастанд, беҳад зани хушмуомила ҳастанд, ягон зарра ин хел дабдабаю ҳамҳама надоранд. қатъи ҳама баробар муносибат мекунанд. набошад ҳамин зан дар ҳақиқат миллионер ҳастанд. доходи беҳад зиёд доранд. хосият ёрава, доходи якмоҳашон зиёда аз миллион аст. қатъи ҳама баробар муносибат мекунанд. Шаҳноза спонсори мо беҳад зани хоксор, зани хушмуомила. бо Дилшад спонсори наставники болои боло мо ҳамсуҳбат шудем. ҳамин хел занои хоксор ҳастанд ки беҳад маъқул шуд, қатъи ҳамно ҳамнишинӣ карда беҳад писандам омад духтаро. барои ҳамин ба фикрам ки барои ҳамин мегӯянд ки дар ин ҷо пул нест,
нишон наметиҳанд. ҳамин хел занҳои хоксор ҳастанд ки пула нишон наметиҳанд, ба худашона муаррифӣ намекунанд ягон ҷо. Ва ба ҳамин хотир духтаро биёед ин ширкат ширкати беҳтарин, худи ман интихоби ман ана ҳамин ширкат ба ғалтид беҳад аз ин шод ҳастам. мавҷуда комилова, шом бахайр апай Рудобаҷон, шоми шумоям бахайр бошад. Так, Рудобаҷони ман, хоҳараки ноздонам, нағзен созен. Ва алайкум салом апаҷони азиз, кор дар ширкати атомӣ. Салом. Салом апаҷони ширин сухан. Ва алайкум салом духтарои азиз, хуш омадед. набор сноф 10,000 рубле духтаро. Бале, набори фейм 7,000, сноф 10,000 рубле. ин фейм духтаро. Так, акнун смсҳои шумои хонам духтарои азиз. ин набора донагиам мефурӯшанд духтаро, як донагиам мефурӯшанд, лекин бояд ки результати хуб гиред, бояд наборкати гиред. Наборкати ба пуррагӣ барои истифода бурдан бояд набор. Так, духтаро, вақте ки ман ба вақти эфир ба равон мекунед, телефони ман мечаспад. Так, ҳамин рӯи сухой ба чӣ хуб аст? Ана ҳамин хоҳарҷон барои рӯи хушк ҳама тарафа полностью ҳамаи камбудиҳои рӯя бартараф мекунад. Ана ҳамин чиз беҳад чизи хуб. Тилоева Рано, беҳтарин хоҳари азиз Рудобаҷон, ҳамеша ба пеш. Мо аз қафои шумо ба сӯи муваффақият. Худо хоҳад апаҷон, худо хоҳад. Ва духтаро, баъдан оиди кушодашавӣ дар Тоҷикистон чӣ гуфтаниям? хосият қатъи ҳамаи ҳамин менеҷерои аскарӣ омадагӣ суҳбат кардан. Метавонед дар статусошон бинед, дар каналашон бинед ки оиди кушодашавӣ суҳбат кардагиянд ва ваъда доданд ки ҳатман моҳи феврал дар Тоҷикистон кушода мешавад. Ва онҳое ки мехоҳанд аз Тоҷикистон номнавис шаванд, кор кунанд, духтаро, номнавис шавед, командатона созед, як маротиба кабинетатона фаъол кунед ва ҳатман ки кушода мешавад. Баъд уже кор мекунед, уже кори доимӣ мешавад барои шумо ҳам. атоми беҳтарин ширкат ба пеш. беҳтарин, дар ҳақиқат духтарои азиз, беҳтарин ширкат. Беҳад ман шод ҳастам ки ҳамин ширката интихоб кардам. бовар кунед духтаро, асабом ором. пештар дар дигар ширкат кор мекардам, умуман аз замин то осмон фарқият. апа шумо зарплата мегиред аз атомӣ? Бале духтаро, ҳозир анамин ҷои зарплатава ман мехоҳам шумова як моҳа доходама нишон метиҳам духтарои азиз. баъд уже дига напурсед зарплатаи мана. ҳозир нишон метиҳам. Просто медонед ман чӣ хеле ки гуфтам, дар ин ширкат духтаро нест ин хел одамое ки пул нишон тиҳанд. хулоса харидои ҳармоҳа надорад ки шумо як рӯи дастархон харид кунеду омада ҳамава муаррифӣ кунед. ин хел нест. ҳозир ман кабинетам медаром, шумо нишон метиҳам. салом алейкум апаҷон, нағзен, фарзанду нағзан. Ва алейкум салом, худоро шукр, ҳама нағз, раҳмат духтарои азиз. онҳое ки нав пайваст шудан, хуш омадед мегӯям. беҳад духтарои зиёд кати мо шиносоӣ пайдо кардем духтаро дар ҳамин атомӣ.
ойша ном як духтари нағз ҳами хел бриллиантовый мастер ҳастанд. Беҳад духтари хуб. Аз наздик шинос шудем. Духтарои ҳами хел одаму одамгария медонистаги духтаро. Ина духтарои азиз да худи як моҳаи ман дидеда. Ана ҳами хел. барои ҳамин агар зиёд кор карданӣ бошед, ҳаракат кунед, боз ҳам зиёд мешавад ва ман бисёр айни замон ҳаракат дорам, кӯшиш дорам, ғайрат дорам, ки як зинаи дигар боло равам ва ман боварӣ дорам, ки мешавад. Вақте ки мо дар конференсия будем, ман бо занҳои аз дигар регионҳо суҳбат кардам, пурсидам, ки дар кадом вақт, дар кадом муддат, дар чанд муддат соҳиби званияи мастерия гирифтанд. Аввал 20 нафар мастероя табрикот карданд, 20 нафарӣ баромадем рӯи саҳна ва ҳамонҷо пурсидам, ки бисёриҳо 2 сол пас, 3 сол пас даже мастерия гирифтагӣ ҳастанд ва ман 5 моҳ ба званияи мастерия гирифтам. Ман 5 моҳ ҳам не, 3 моҳ ба гирифтам званияи мастерия ва фикр мекунам, ки ин беҳтарин срок аст, беҳтарин муҳлат аст. Так, Рудобаҷон, ман зан ҳастам. Хоҳарҷон, ман барои Турмацин пурсидам, илтимос ҷавоб диҳед. Саломат бошед. Фаррух Рустамқулов навиштанд. Барои Турмацин апаҷон ба ватсапи ман нависед. Ман оиди Турмацин маълумоти пурратар медиҳам ва барои заказ метавонед ман ба муроҷиат кунед. Маладая мама навиштанд. Салом, реклама мекунед? Не, хоҳарҷон, мутаассифона рекламаи ман танҳо барои структураи худам мекунам. Соро Ғафорова. Ассалому алайкум апаҷони ширин. Назми шумо саломатиё нағз, фарзандо нағз, ҳама тинч. Ҳазор раҳмат духтаро, фарзандо ҳама нағз, фарзандо бо ҳамроҳи келинам буд. Нағз нигоҳубин мекунад келинам. Писарам ҳам какрас Рустамам отпуск буд. Рустам кати Соҷида қати фарзандо буданд. Ҳамаш нағз, худо ва шукр, келинам беҳад духтари нағз. Кадоме охирон видеова навиштааст, ки чӯа келинатона хонаша ҷудо кардед, келинатон шумоя ҳурмат намекунад. Духтаро не хато мекунед. Вақте ки хонаи келина ҷудо мекунӣ, алоҳида мекунӣ, ин дар бораи он далолат намедиҳад, ки келин туя ҳурмат намекунад ё ки ту келина ҳурмат намекунӣ. Не, ман келин уже фарзанддор шуд, модар шуд, уже шабои бехобӣ, уже зиндагиаш уже бо дигар хел чӣ хел гӯям, нюансҳо дар зиндагӣ пайдо мешавад. Нигоҳубини кӯдак, ҳамаш ҳамин дар дӯши як келин ва ҳам плюс бо хонаи мана кору бороша. Ман намехоҳам барои келинам ҳамин чизоя азоб кашиданаша, хулоса ман намехоҳам. уже зиндагишон алоҳида шуд, уже бачам кор мекунад, хонаи алоҳида доранд, бигзор алоҳида зиндагӣ кунанд, уже оилаи мустақил ҳастанд. Ман худам фарзандои бисёр дорам. Ина 7 фарзанд қати ман зиндагӣ мекунад. Набояд ки келини ман ҳамин 7 фарзанда нигоҳубин кунаду шустушӯй кунаду. Вақте ки ман ба даркор шуд, ина омада 3 рӯз нигоҳубин кард, ман дили пур кати, хотири ҷамъ кати, аз пайи корам шудам. Ана ҳамин хел. Дар зиндагӣ бояд якдигар фаҳмӣ бошад. Ин хелкатӣ намешавад, ки ту келин гуфта ман вая маҷбур карда қати ман зиндагӣ кунаду. Не, духтаро, ман тарафдори ин чиз нестам. кор дар ширкати атомӣ муборак шавад апаҷон. Ман шумо аз аввал тамошо мекардам, беҳтарин шумо. ҳазор раҳмат хоҳари азиз. Так, Турмацин ҳаст духтаро. Турмацин заказ кунед, ҳатман равона мекунам. Доставка бепул. Ана духтаро, хулоса оиди келин пурсидед, ҷавоб додам. Фарзандом гӯш мекунанд келинама, ҳурмат мекунанд. Келинамам фарзандома дӯст медорад, сидқан, бе ягон маҷбурӣ, сидқан дӯст медорад. Ва худи манам, ман келин духтар қабул кардагӣ, ба ҳамин хотир ин хел гапои нодуруста нанависед, хоҳиш мекунам. Так, салом апаҷон, созаи хубе. Шаҳноза Муҳаммад. Ва алайкум салом Шаҳнозаҷон. хуш омадед ба эфири мо. кор дар ширкати атомӣ. Духтаро, ман аз нав канал кушодам, дастгирӣ кунед. номи каналатонро нависед, хоҳарҷон, дастгирӣ мекунем.
хуш бошед апаҷон, роҳати фарзандоро бинед иншааллоҳ. Раҳмат хоҳари азиз. ана ҳамин хел духтаро барои ҳамин вақте ки медонед ҳамин дар ҳамаи оила ҳар хел келина ҳар гуна қабул мекунанд. барои хизмат баъзеҳо барои зиндагии хушбахтонаи хушбахтии фарзандашона мехоҳанд баъзеҳо. Лекин ҳозира фикри ман ана ҳамин фикрама ман боварӣ дорам ки иваз намекунам. ман тарафдори он чиз нестам ки келина маҷбур кунӣ, келин хизмат кунад, келина барои хизмат не. Барои хизмат ман фарзандом ҳаст, ман худам ҳоло пир нестам ки барои ман хизмат кунад, як пиёла чой резад. Не, ин хел не. чӣ хеле ки гуфтам, вақте ки ман ба дар кор шуд мебиёд, қати кӯдако меистад, ман аз паи кором мешавам. гисар навиштанд. Салом алейкум, хемохем доставка дорен ва чанд пул меистад? Хемохем 8000 рублей, хоҳари азиз. гисар навиштагӣ хоҳар ҳастед ба фикрам ё апа бошед. 8000 рублей нависед, оиди доставкаи бепул мекунем. баъдан духтаро Такраногул Муминова. Салом. Ва алейкум салом. баъдан духтаро аз дигар магазинҳои интернетӣ харидорӣ мекунанд. баъд мепурсанд ки чӣ гуна истифода барем. духтаро вақте ки аз дигар ҷой харид мекунед, хоҳиш мекунам аз ман напурсед, манба нанависед, барои чӣ ки ман намедонам шумо аз куҷо гирифтед, чӣ гуна бо кадом сифат бошад хемохеми гирифтагии шумо. барои ҳамин ман ба дӯши худам ҷавобгария намегирам. вақте ки аз мо харидорӣ мекунед, аз аввал то ба охир дар тамос мешавем, ман ҳамаша мефаҳмонам, лекин аз дигар ҷо гирифтед, аз ман хоҳиш мекунам напурсед. Зарина боваҷон, шумо ҳоли 18 солаед, шумо да гап нест. Саломат бошед Зарина ҷон. духтаро ба зиндагии дигар одам чӣ кор доред? Шумо бояд фахр кунед ки ҳамин хел спонсор ва модари меҳрубон ва зан ҳаст, апаю ҳам хоҳари мо ҳастанд. илтимос ҳурмати ҳамдигарро гум накунем. раҳмат Фаррух навиштагӣ. апаҷон, шумо пуштумони меҳрубон, дилсӯз, духтари хуб, ҳамавақт хурсанду хушҳол бошед. беҳад соҷида духтари хуб, беҳад духтари мефаҳмидагӣ, монанди фарзандам аст. апаҷон, мехоҳам кор кунам, аммо гражданство Россия надорем. мешавад беваям? Шаҳноза Муҳаммад. чӯва намешавад? Мешавад хоҳарҷон. шумо паспорти пластикӣ тоҷикӣ дошта бошед, албатта мешавад. вид на жительство кати мешавад регистратсия кардан. гражданство шарт ва зарур нест духтаро. бори дигар такрор мекунам, барои номнавис шудан дар ширкати атомӣ гражданство зарур нест духтаро. нависед, регистратсия мекунем. дар Тоҷикистон кушода мешавад. беҳад духтарои зиёд қатъи мо кор мекунанд. духтарои мо товарооборот мекунанд. масалан хемохем заказ мекунанд, мефурӯшанд. хемохема Тоҷикистон ба заказ мекунанд, болош ба нарх мемонанд, мефурӯшанд. ошашон шавад. онҳое ки товарооборот доранд, ошашон шавад. так баъдан оиди ҳамин табобати бефарзандӣ духтаро бори дигар такрор мекунам, танҳо хемохем намешавад. барои чӣ? хемохем кати мо просто организма тоза мекунем, хуна тоза мекунем, лимфая тоза мекунем. дар ҳар як рӯдаҳои ҳар як инсон монанди кандидаю грибок гуфтагӣ чизо ҳаст. инфексияҳою вирусҳою ҳамин грибокҳо ҳаст. аз кадом ҷиҳат ин грибокҳо пайдо мешавад? аз сабаби мисол вақте ки мо хӯрок истеъмол мекунем, ҳамаи хӯроки истеъмол кардагӣ мо бароварда намешавад ва бо ана ҳамин хемохем рӯдаҳои мо тоза мешавад. грибок мисол дар рӯдаҳои мо ҷамъ мешавад, тоза мекунад ами хемохем. баъдан уже занҳое ки мехоҳанд ки фарзанддор шаванд, уже женшен, сокнони ва женский пробиотик гуфтагӣ препарат ҳаст, биологически активная добавка ҳаст ширкати атомӣ ва ин аз Корея заказ карда мешавад. дар сайти худа мо ҳаст, лекин ҳамин женский пробиотик аз Корея заказ карда мешавад ва шумо метавонед ҳамаша бо навбат як моҳ инаша, як моҳ дигариша истеъмол кунед. баъд албатта ки худо хоҳад результати хоҳишкардагитона мегиред. ана ҳамин хел духтаро. оиди кор метавонед нависед, мефаҳмонам. оиди маҳсулот нависед, мефаҳмонам.
пагоҳ ҳаракат мекунам. Видеое ки дар Москва ман навор гирифтагӣ будам, ҳатман мемонам. бисёр духтаро пурсиданд ки апаҷон дар куҷо зиндагӣ кардед, дар гостиница яъне дар меҳмонхона? Не духтаро, ман дар хонаи хешомон, дар хонаи холаи худам зиндагӣ кардам ва ҷои зистама навор кардам. беҳад манзараи зебо, беҳад подмоскове, беҳад ҷои зебо ва зиндагӣ кардам. табиати зебо дорад, ҳамаш лес, ҷангал, ҳамин хел аҷоибот навор кардам ва барои шумо албатта пагоҳ тамошо кунед даромада. амина, шумоя дӯст медорам. раҳмат. манам ҳаматона духтаро дӯстатон медорам, ҳаматона қадр мекунам, ҳурмату иззат мекунам. сидқан ҳаматона дӯст медорам духтаро. хайр духтарои азиз, ҳамаи саволова ба фикрам ҷавоб додам. хоҳарҷон, духтари ман тухмдонаш киста доштааст, чӣ тавсия медиҳед? Фаррух Рустамқулов: апаҷон, барои киста сок нони беҳтарин чиз аст. Киста миома, ана ҳамин чизоя сок нони бартараф мекунад. Чӣ гуна? Масалан, сок нони ҳамин хел хусусият дорад ки киста аз як канал барои худ инкишоф меёвад, барои худаш ҳамин оди карда фаҳмонем хӯрок мегирад, хӯроки инкишоф меёфтагӣ мегирад. сок нони бошад, ана ҳамун роҳи хӯрока маҳкам мекунад. фаҳмидед? роҳи хӯрока маҳкам мекунад. уже киста кати миёма ҷои хӯрок мехӯрдагӣ истеъмол мекардагӣ нест, баъд уже нест мешавад, рассасатсия мешавад. фаҳмидеда? салому алейкум апай Рудобаҷон, як савол доштам. сок нониро беҳад таъриф мекунам. барои аллергия бадан, барои ҷигар зарар надошта бошад? раҳмат пешакӣ. не хоҳарҷон, тамоман зарар надорад, наоборот фоида дорад. ин чизо духтаро баъдҳо барои организми мо зарар надорад. баъдҳоя мо бояд систематически истеъмол кунем, яъне ки ҳатман ҳаррӯза мо истеъмол кунем. духтаро, дар таркиби баъдҳо чӣ ҳаст? витамини оҳан ҳаст, магний бешаш ҳаст, калтсий ҳаст. ҳамаи ин чизо бояд дар организми мо ҳаррӯза бошад духтаро. ана михел духтарои азиз, барои беременӣ чӣ дору мумкин ки баробари бачаи батнаш кистаям калон мешавад? так, барои беременӣ чӣ дору мумкин ки барои ҳомиладоро бисёри витаминҳо мумкин аст. витаминҳое ки витамини оҳан, ана ҳамин чизо мумкин аст ва ба фикрам ки киста дошта бошад, аввал кисташа табобат кунад, баъд ҳомиладор шавад. салому алейкум, Шоҳрух навиштам. так, салом апа, ман даромадам. дар бораи кушода шудани атомӣ дар Тоҷикистон каме мегуфтед. Маҳмудҷон Рустамов: иншоаллоҳ моҳи феврал кушода мешавад дар Тоҷикистон. соли 2025 кушода мешавад гуфта мова ваъда доданд. ассалому алейкум духтари зебои ман Рудобаҷон, шоматон ба хайр. ва алейкум салом модарҷони азиз, хуш омадед. хулоса мешавад кушода хурсанд карден? мешавад духтаро, албатта мешавад. ҳамин дору подарда фоида дорад. духтаро, ин дору нархаш 8000 рубле. ин доруне, ин витамин иловаи биологӣ, ина истеъмол мекунед. баъди ин турматсин кати калтсий барои дарди пой. духтаро, турматсин, калтсий, ана ҳамин чиза истифода баред, бовар кунед ҳатман ҳамаш нағз мешавад иншоаллоҳ. дарди пой тамоман нест мешавад. баъзеҳо сударагӣ доранд дар пойҳояшон, ана ҳамин чиз тамоман нест мешавад. дар вақти ҳомиладорӣ пайдо шудагӣ киста. ина акнун хоҳарҷон гинеколог кати бояд шумо маслиҳат кунед, барои он ки ман маълумоти пурра оиди ин беҳад масъалае медонед нозук аст. ҳам ҳомиладорӣ, ҳам киста, ина бояд гинеколог кати маслиҳат кунед. ман ҳозир метавонам гӯям ки сок нони гиред, хемохем гиред, ҳамин кати дуруст мешавад. Не, ман намехоҳам як одама фиреб кунаму маҳсулоти худама фурӯшам. Не, шумо бояд гинеколог кати маслиҳат кунед. гинекологоям мегӯянд ки ягон намуд баъд истеъмол кунад, то ҳамин таваллуд карданаша баъд истеъмол кунад, ё ки ягон намуд витамин мегӯянд.
уже худашон тавсия медиҳанд. Так, ассалому алайкум. Спирулин барои зани кӯдаки майдадор мумкин бошад? Бале, мумкин духтаро. Спирулина мумкин барои кӯдакдоро. медонед, мо пештар шахсан ман аввал кор ба омадагим ба дар бораи амин маҳсулотҳо маълумоти пурра надоштам. Ҳозир оҳиста оҳиста уже фаҳмидам. Масалан, пештар ман мегуфтам ки спирулина барои ҳомиладорон мумкин не. Ҳозир уже ман як группаи обучения ба ҳастам. Ҳамунҷо савол-ҷавоб кардам. Гуфтанд ки мумкин барои занҳои ҳомиладор, барои кӯдакҳои майда, онҳое ки кӯдаки ширмак доранд, спирулина мумкин истеъмол кардан. дорои харобмекардагӣ бошад ё не? Шоҳрух навиштанд. Бале, чой ҳаст барои хароб шудан. Чой кати спирулина барои вазн партофтан. Лекин ҳамин чизоя духтаро, спирулина кати чоя ман барои занҳое ки уже аз 40 боло тавсия намедиҳам. барои чӣ? Барои он ки уже занак аз 40 гузарад, уже гормонҳо дигар хел кор мекунад. ба ҳамин хотир ина ҳатман уже эндокринолог кати, гинеколог кати маслиҳат карда баъд бояд ин чизоя истеъмол кунед. ана михел духтарои азиз, смс беҳад зиёд шуд. Ман смсҳоро ҷавоб диҳам, личкаам банависта истоданд, занг зада истоданд. ба ҳаматон ташаккури зиёд ки иштирок кардед дар эфири мо. оиди кор нависед духтаро. кор мекунем, якҷоя фаъолият мекунем. Так, хоҳарҷон, барои ревматоидный полиартрит чӣ нӯшидан мумкин? Барои ревматоидный полиартрит хемахем, калтсий ва турматсин. саломат бошед апаҷон. ана михел духтарои азиз, ба ҳаматон ташаккури зиёд. Саломат бошед, сарбаланд бошед. касе коркарданӣ бошад дар командаи ман марҳамат нависед. якҷоя кор ва фаъолият мекунем. худо нигаҳбонатон.